Opel Караванҷи соли барориш 98. Мана дӯстони азиз, ҳуҷҷатош як сол не, то моҳи январи 2023. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад. 186 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин. Ёдовар мешавем, кондиционерош кор мекунад. Яъне шторкаҳои кафо боз инҷа люкам дорад. Мошин баъди вагон як даст гуфтасиям. Мотор 1.6 простой, сӯзишвориш бензин, газа дидагиш не. Расход чандта? Расходаш 6,5-7 литр ки 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55 000 сомон боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 766 32 59. Сечка классик соли барориш 98. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош то моҳи июна. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаи пеш электроника, коробкаш механик ва инҷа сидиплеер дорад, центр замок, пробег 135 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони кафои мошин, дӯстони азиз. Сиденияш латтагин, боз инҷа люкам дорад. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расходаш 10 та газгири 85 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 58 000 сомон боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 889 55 52. Мана дӯстони азиз, аз ҳама мошине ки тамоми ман ин бозорангиҳо як тюнинг кардагӣ. Мана солаш 97 дӯстон. Моторош инжектор. Моторои Opel. Мотори Opel иштагӣ. Opel, Opel. Мотори Opel. Худаш Жигули, а? 01. 25 000. Мошине ки 01 солаш 97 гуфтам. Меҳнат, меҳнат. Салон Opel deyapti. Salonni ko'raylik. Saloni ham Opel. Har pedanam Opel bosganlar. Zo'r bitta kom qilganmiz. Eshiklarda bir zo'richka yo'q. O'tmalar. 25 000 гуфтоси гиҷа. Чистый спортивник. Ҳозир мана салонаша ябо нишон метим. Кен ябо дурниша нишон тим ки дохили салонаш дӯстон. Полный пашти чизои Opel шидондагӣ, мана рӯйлошам Opel ҳамаш ва дурун просто ручки чоша кидаги не олеси. 25 000 нархи мошин, 25 000 сомон гуфтасиям. Бо хай харидорои нах бошад, савдо кида метиҳанд. Телефон барои маълумот 92 813 41 41. Зафира Б, соли барориш 2006. Мошин вагонни дӯстон, 4 парроникҳои пеш. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин қафош биям 4 парроникҳои қафо мана. Дохили салон 4 электропакет, 2 оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, инҷа сити-плеер дорад, центр замок, мултирол, рӯйлош лифт, пробег 156 000 километр пробег. Ва ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Ёдовар мешавем, яъне бомаш панорама. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расходаш 9 литр, 10 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 965 65 56. Сечка Классик, соли барориш 96. Ман ин намуди бернаи мошин. Ҳуҷҷатҳош як соли набудааст дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, ва инҷа CD-плеер дорад, центр замок, 2 сиденьои пеш, обогрев сидений. Пробегаш 210 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Боз инҷа люкам дорад. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чанд? Расход 10 та газгири 80 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 43 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 960 37 77. Сечка Элеганс, соли барориш 98. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник ва инҷа CD-плеер дорад, центр замок, пробег 254 000 километр пробег. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатҳош як солина дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Аболи сиденьяҳо ва нехи рӯйкашҳои замонавӣ кашидамондагӣ, боз ва инҷа люкам дорад. Мотор 2, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расход чанд? Расходаш 10 та газгири 85-90 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Документош ҳама як сола. Ҳуҷҷатош ҳам вешам иҷозати махсус ҳамаш як солина будааст эсон. Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 890 99 69.